دلنوزا محمودова сокини 30-солаи диҳаи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Қубодиён рӯзи 30 декабр дар таваллудхонаи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе панҷгонник ду писар ва се духтарро бо вазни аз 1,5 то 2 кило ба дунё овард. ӯ то кунун ду фарзанд доштааст. табибон вазъи модару 5 навзодашро хуб арзёбӣ мекунанд ва мегӯянд Дилноза 2 моҳи охир зери назорати табибони ин таваллудхона қарор дошта 20 рӯз пеш аз таваллуд дар ин ҷо бистарӣ буд. Гулҷаҳон Давлатзода мудири пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон ба радиои Озодӣ гуфт, панҷгонникҳои Дилноза Маҳмадоваро бо ҷарроҳӣ гирифтанд. ҳар харче ки барои таваллуди навзодон сарф шуд бо дастгирии вазири тандурустии мо анҷом додем ва аз хонаводааш чизе талаб нашудааст. ҳудуди 20 рӯзе ки модари навзодон ин ҷо бистарӣ буд, хӯроки севақта худамон таъмин кардем. мо талош дорем ки кӯдаконро сеҳату саломат ба хона гусел кунем. таваллуди панҷгонникҳо дар Тоҷикистон бесобиқа аст. дар гузашта чандин мавриди таваллуди сегоннику чоргонникҳо дар Тоҷикистон сабт шуда буд. Гулҷаҳон Давлатзода гуфт, соли гузашта дар ин зоишгоҳ 4 бор чоргонник таваллуд шудааст ва ҳамаи онҳо саломат ҳастанд.